Салом алейкум, баъдин S21 ҳастайн, iPhone 11 Pro ҳастайн. Шумо телефонотона биёрем, боло шудтен. Ин хеле ҳам мешава. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Бор, магазин акай Сипун. Не S9 дорем, ина 1600 сум. S10 Plus дорем, 3000 сум. Ина, бародаро, тамошо кунед. A53 ҳастай, A33 ҳастай, A32 ҳастай, A13 ҳастай, Redmi Note 8 ҳастай, Note 11 Pro ҳастай, 19 Pro дорем. Ай ҳамаи магазинода магазин акай Сипун бо арзон ай, бародаро. Нигоҳ кунед, ки оз мошеннико бисёр шуда, фаҳмтон накунам, бародаро. Телефони экран ишкагир, ягон алишкагир битатона. Ина, бародаро, тамошо кунед, магазин акай Сипун ай ҳамаи магазинода арзон ай. Инаиш iPhone 7 Plus дорум бо 1600 сум, iPhone 7 дорум 1100 сум. Лабои модел телефона дорем, бародаро. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акай Сипун, бародаро. Ина A11 дорем, 900 сум. Ина G6 дорем, ина 600 сум. Ина, бародаро, тамошо кунед. Ина Honor 8A дорем, 700 сум. Не Honor U6 600 сум. Не A03, A02 900 сум. Неш A5 700 сум. Ина, бародаро, тамошо кунед. Номери мо 907 89 18 18. Бародарои ғариб, нигоҳ кунед, нархҳоро бифаҳмед, ки мо фақат пешави шуморо мехоҳем, ки ҳами телефона хариданда эҳтиёт кунед. Мақсад, арзон бихарем, беу бихарем, сасаи нав бихарем, арзон бихарем, хуб ай бу, братанҷон. Хеле арзон мехарем. Бисёр дар Москва 40 000 русӣ мегирад, Тоҷикистон мея 1500, 1600 сомона. Нархҳоро бифаҳмем, бародаро, ки фаҳмтон накунанд, дар машасум, дар ғарибӣ сумёвӣ кам тарқӣ навҷода. Ина, бародаро, тамошо кунед. Ина, тамошо кунед, бародаро, лайкҳоро бизанед. Видеои нав нав мекунем, шумо намия. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акай Сапун. Ай ҳамаи дуконда бо 400 сим, 500 сим магазини акай Сапун арзон. На, бародаро.